29 ноябр бо иштироки иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Алишер Мирзонабот ҷаласаи корӣ баргузор гардид. Дар ҷаласа муовини якум ва муовинони раиси вилоят, роҳбари дастгоҳ, мудирони шуъба ва бахшҳои дастгоҳи раиси вилояти Бадахшон ва роҳбарони идораву муассисаҳои вилоят иштирок намуданд. Иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти Бадахшон Алишер Мирзонабот оиди супоришҳои протоколии ҷаласаи ҳафтаи гузашта аз масъулин пурсон шуда ҷиҳати саривақт ва сифатнок иҷро шудани онҳо дастурҳои зарурӣ дод. ҳамчунин иҷрокунандаи вазифаи раиси вилоят вобаста ба вазъияти рӯзҳои охири дар шаҳри Хорух рухдода сухан гуфта иброз дошт, ки ба ҳар гуна овозаҳои бардуруғ ва ахбороти беасос набояд бовар кард. махсусан хизматчиёни давлатиро зарур аст, ки ба ҳама гуна иғвоҳо ҷавоби сазовор дода дар доираи қонунгузории кишвар фаъолияти худро ба роҳ монда бобати амалӣ намудани нақшаҳои фаъолият, ки ба созандагию бунёдкорӣ нигаронида шудаанд, саъю кӯшиш намоянд. инчунин дар ҷаласа масъалаҳои дигари хоҷагии халқ аз ҷумла омода намудани муассисаҳои давлатӣ ва иҷтимоӣ ба зимистони дар пеш истода, захира намудани маводи ғизоӣ, маҳсулоти кишоварзӣ ва сӯзишворӣ ва дар ҳолати корӣ нигоҳ доштани техникаи роҳтозакунӣ дар роҳҳои вилоят, мӯътадил нигоҳ доштани нархи маҳсулот дар бозор мавриди таҳлил қарор гирифта, масъулин вазифадор шуданд, ки ба ин масъалаҳо диққати ҷиддӣ равона намоянд. иҷрокунандаи вазифаи раиси вилоят оид ба масъалаи зимистонгузаронӣ иброз дошт, ки ҳангоми сафари корӣ ба ноҳияи Мурғоб баъзе камбудиҳои ҷой дошта, аз ҷумла дар муассисаҳои таълимӣ ба назар мерасиданд. бинобар ин ба муовинони раиси вилоят ва масъулини соҳаи маорифи вилоят дастур дода шуд, ки масъалаи зимистонгузарониро дар муассисаҳои таълимӣ ва дигар биноҳои таъминоти иҷтимоӣ зери назорат гирифта, оид ба бартараф намудани норасоиҳо чораандешӣ намуда, аз иҷрои корҳо ба раиси вилоят гузориш пешниҳод намоянд. масъалаҳои дигари мубрами фаъолияти корӣ низ мавриди баррасӣ қарор дода шуда, оиди амалӣ гаштани онҳо супоришҳои қатъӣ дода шуд.